Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ҳар рӯза наворҳои моро тамошо мекунанд. Ҳама каса бародаро як бор хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, аҷоиб, нархҳои дастрас. Фақат навора бародар то охира тамошо кун. Лайк гузориро фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро. Рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. Имо WhatsApp ҳаст. Ба тариқи имо WhatsApp роӣ кинем ба мо ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкҳо, барои дастгириҳо зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. Навора сард мекунем. Ҳама каса рафтем. Навори имрӯзаро бародаро сар мекунем аз Opel Astra F ки соли барориши 1996 кузофи хетчбек. Мотор як 6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш кондитсионер кор мекуна, электропакет дора, чашкиёш варид надора, документош буд шудагай, мотор масалан намехӯрад, хадавоиш созай, балоношам навай. Фавран фурӯхта мешава. Ин ҳол қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 31 000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 291 000 рубл мешава. Харидори аниқ боша гуфтаем муомила дора бо арзон мекунем ша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунем ва маълумоти бештара марҳамат дар худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1996 мотор 1.6 литр кузофи седан сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб газа бензин кор мекуна, як сола ҳуҷҷат дора. Фавран фурӯхта мешава. Мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора. 10 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 10 93 000 рубл мешава. Харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунен. Марҳамат маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунен. Канали моро дастгирӣ кунен. Мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мекунем. Volkswagen Passat соли барориш 1999 объем мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. гази евро 4 задагай, сурош насум дар кораи фурӯхта мешава. Мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷандай ва 22 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 206 000 рубл мешава. Харидори аниқ боша гуфтай мо муомила дора, биёин ай пеш бо арзонам мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунен. Марҳамат маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунен. Лайк гузори бародаро фаромӯш накунен ва мо боша мегзарем эълони навбатӣ. Mercedes-Benz V201 соли барориш 1989 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин ҳолати хуб да қарор дора. Мотор, коробка, задни мост, калид, сечка 11 моҳидига ҳуҷҷат дора. мега гази евро 4 задагай. Мошин фақат нарӯшка кор дора. сурош насум дар кораи Россия рафтестан ба мехотир мефурӯшум ша гуфта. Мошин айн ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора. 18 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 169 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай биёин ай пеш муомила дора бо арзонам мекунем ша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем ва маълумоти бештара марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra G соли барориш 1999 кузофи хетчбек мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. вагон як даст гаштагай, тагш варид задагӣ надора гуфтай ҷавоб мегум даиш. кондитсионер кор мекунад. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен. мошин ду дар электропакет дора. ду дари пешаш камбудӣ надора. сентр замок кор мекунад. сурош насум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе 37 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 347 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занен. бо муомила дора арзон мешава. барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1994 кузофи универсал мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бародаро газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дора. сурош насум дар кораи гуфтай фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора дар тарафи 7 километр ва нархша гуфтесай бародаро 15 500 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 145 000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мешава. барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Chevrolet Lacetti соли барориш 2005 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш газевра чорзадагай кансанераш кор мекунад губкават кадагай танировка ҳуҷҷатош буд шидагай срочна сум дар хӯраи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора 32,000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 300,000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора бо арзон мекунемша барои маълумоти бештар ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш моторш 100% балонош ҳам 100% срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора 23000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 23000 бародаро 216000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора бо арзон мекунемша барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб мебоша гуфтай документҳош то моҳи августа ҳастай балонош миёнай срочна фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора 33000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 309000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед маълумоти пурра ва аниқтара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Mark II соли барориш 1996 объем мотор боша 2.0 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш автомат мошин дар ҳолати миёна қарор дора мега ҳуҷҷат дора хадавоиш 20% балонош 60% беҳуда занг назани срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад гуфтай мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора бародаро 16000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем 150000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай биёен бо пеш муомила дора арзон мекунемша алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошед пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара марҳамат дар худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995 объем мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора як сола ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест айни ҳол мошин дар ноҳияи Турсунзода қарор дора 35000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 328000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошед марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Camry соли барориш 2008 сол мотор 2.4 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш мотор созай коробкаш ҳам созай 4 балони нав дора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора 78000 сомон нархаш кадай бародаро соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 732000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Lada Priora соли барориш 2013 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини холия коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш танировкаш 5 моҳи дига ҳастай ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай камбудӣ нест балонош навай срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора 35000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 328000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзон мекунемша барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва дӯстон бародарон дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошем бародарон дастгирии моро фаромӯш накунед фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошем бародаро худтонро эҳтиёт кунем то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр.